ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom DJ. Номи ман Шаҳром. имрӯз 2 январи соли 2022 1000 рубл 150 сомонӣ, $100 1130 сомонӣ. дар имрӯзанавормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо аз 38000 сомонӣ сар мешаванд. хона бо нархи 120000 сомонӣ аз шаҳри Душанбе ҳаст ва хонаи кредит ҳам ҳаст. дӯстони азиз, барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед. навори бениҳоят хуб мебошад. лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рӯй кунед. агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хеле хона шумо надаркоред. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 2 этажа ҳавлӣ мебошад. 4 дар хона дорад ва 2 сотиқ замин. ҷойгир аст дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе, маҳаллаи Гулбута, наздикии супермаркети Дастрас. 2 масҷид, мактаб, поликлиника дар наздаш мебошанд. 4 дар хона, кухни, ванна, ҳоҷатхона. бо таъмири замонавӣ, тагаш подвал мебошад. харидоро занг занед. нархаш 460 000 сомонӣ. ва дӯстони азиз, ин хона на алиш, на кредит намешавад, фақат наличка. хонаи кредит хонаи рақами 4 мебошад, камтар пас нишон медем. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, Киров 3, айраҳи калон тақрибан 50 метр дарун мебошад. 4 сотиқ замин, 4 кунҷа аст. 2 дар хона қати калидоруш. фундаментош рехтагия, 1 кама санги калон, 1 кама санги майда ва 900 дона сменблок дорад. обсвет ҳаст, ҳуҷҷатош 100%. маҳалла ободаи ҳамсояҳо зиндагӣ доранд. қарибии замина духтурхона, мактаб ҳаст. нархаш 38000 сомонӣ. камтарак савдо мешавад ё ба мошини астраҷӣ ё сидан алиш мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. рақамҳои Россия ҳардуш имо WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, Повороти Ленинграда, 2 хонага мебошад. ремонти миёна дорад. срочна фурӯхта мешавад. масоҳаташ 46 метри квадратӣ. подвал дорад. ҳавлӣ ҳам дорад. пеш ва қафои дом ҳавлӣ мебошад. балкони калон ҳам ҳаст. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. рақамҳои WhatsApp Россия мебошанд. дӯстони азиз, рақамҳои дастӣ, рақамҳои Тоҷикистон. срочна фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ. бо маслиҳатам дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ки кредит ҳам дода мешавад. кредити бефоиз, яъне насия. марҳамат дӯстони азиз, як хонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ шуморо метавонед ба 2 хонага табдил тиҳед. дар 11-ум ошчонаи бинои новостройка. хона беремонт мебошад. коробка новостройка айни ҳол ай котлабан. дӯстони азиз, сохтмонаш дар муддати 1 сол бояд ба анҷом расад. шумо метавонед ин хонаро тавассути насияи бефоиз ба муҳлати аз 12 то 22 моҳ ва бо супордани пешпардохт аз 30 ё 50% маблағи хона харидорӣ кунед. ҳамчун боз бартер ҳам, яъне мошин ҳам қабул мекунанд. ҷойгир аст дар ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Шодӣ 3, гардиши аэропорта. дӯстони азиз, инфраструктураш хеле хуб буда. дар наздикии хона мактаби миёна, Садбарг, аэропорти байналмилалӣ, академияи милитсия, беморхонаи таъҷилии шаҳрӣ, коллеҷи педагогӣ, бозори Беҳргон ва гипермаркети Ашан ҷойгир ҳастанд. маркази шаҳрам дар наздикиш. маҷмӯа дорои боғчаи кӯдаконаи замонавӣ барои 150 нафар мебошад ва бениҳоят дигар инфраструктураи хубам дорад. нархи хона 201 955 сомонӣ мебошад. арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. ва тамошобинони гиромӣ, агар шумо хоҳед зиёдтар маълумот оиди кредити хона гиред, яъне чӣ ҳуҷҷатҳо лозим, чӣ хел кредитро гирифта мешавад, агар аз банкҳо гирем чӣ хели фоиз мебошад, чӣ хел бефоизша гирем, хулос ҳамаи ҳамин маълумотро, чӣ хел дар вилояти Суғд, вилояти Бадахшон ё ки вилояти Хатлон кредит гирем, хулос ҳамаи маълумоти пурра агар гирифтан хоҳед, марҳамат дӯстони азиз, дар комментарияи ҳамин видео ма ссилкаи видеомона мемонам.
номи видеомо чӣ хел хонара кредит гирем дар Тоҷикистон метавонен ё ки поиски YouTube нависен ё ки комментари ҳамин видеода дароен тамошо кунед. Марҳамат дӯстони азиз, ҳамон видеоро тамошо карда шумо ҳамаи маълумота мегиред. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Чорбоғ, 6 сотих замин, 3 дар хона, кухни, баня дар дарунаш, тагаш подвал мебошад. Се тарафаш маҳкам, об свет ҳаст, супермаркет дар наздикиш, раҳаш асфальт. Марҳамат дӯстони азиз, нархи хона $25,000 бо арзон ҳам мешавад. Сомонӣ ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳибашам дар рӯи экран. Ва боз хотиррасон мекунем ки хонара бо тамоми чизу чорааш мефурӯшанд, яъне қолин, холодильник, мебел ва дигар ашёи рӯзгор ҳамаш меистанд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, деҳаи Ҳасанобод, 4 сотих замин мебошад. Як калидор, 3 хона, кухни, баня ҳамаш дар дарунаш. нархаш $170,000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран, WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ҳамон хона $120,000 сомонаи ваъда додагимон дӯстони азиз. Марҳамат. як хонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ шуморо метавонем ба ҳазур ба ду хонага табдил тиҳен дар панҷумо шонаи бинои новостройка. Тамошобинони азиз, дар рӯи экран чӣ хеле ки мебинед, дом 4 этажая и планировкаи кӯҳнашай. Планировкаша нав кардагиянд, бояд дом этажаш зиёдтар шавад. хона дар панҷумо шона ҷойгир аст дар мансард. хона беремон мебошад, коробка ва ҷойгир аст дар назди масҷиди Мавлоно, анехтараш бигӯем поёни 9 километр. нархаш $120,000 сомонӣ алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, теппаи Самарқанд. мактаб тақрибан 300-400 метр дур мебошад. масҷидам дар наздикиш, об свет ҳаст. 4 дар хона, ҳамом, подвал дар дарунаш, 4 сотих замин. ремонти нопурра дорад, чӣ хеле ки дар акс мебинед, дар треза дорад. ду хона паталоқ шкатур доранд. нархаш бошад $21,000. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар маркази шаҳри Турсунзода, пештара Регар. доми 6 этажа мебошад. хона дар 6-ум ошона ҷойгир аст. 4 хонага бо масоҳати 109 метри квадратӣ доми новостройка мебошад. хонаи паталокош гипсакардон гирифтагиай, монтаж кардагӣ, деворош стяжка кардагиай, новостройка полни тамом шудагиай. нархи хона $290,000 сомонӣ ҷойгир аст дар маркази шаҳри Турсунзода, пеши налогда. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. аз номи канали Dom DJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар 9 километр, 4 дар хона, 6 сотих замин, гирди ҳавлӣ маҳкам мебошад. об свет ҳаст. нархаш $24,000. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран, WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, пештара Курхонтеппа. як хонага бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои Сабетӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар маркази шаҳри Бухтар, дар бинои хиштии 3 ошонага. худи хона дар сеюмо шона ҷойгир аст бо таъмири хеле хуб ва дар наздикиаш боғчаи кӯдакона, мактабу литсей, донишгоҳ, супермаркет, парки истироҳатӣ ҷойгир аст. фавран фурӯхта мешавад. имкони камтар арзон кардан дорем, мегӯяд соҳибаш. нархаш $162,000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, ду хонага бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар панҷумо шонаи бинои Сабетӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар кӯчаи Хатлон, дар ҳолати нақс қарор дорад. кондитсионер, термикс ва кухни гарнитур бо ҳамин чизҳо муҳайё мебошад. нархаш $250,000 сомонӣ, арзон мешавад.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе як хонага бо масоҳати 33 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои советӣ. хона ремонти хуб дорад, қарор аст дар 32 микрорайон рӯпарӯи бозори фаровонда худи дом аз 5 ошона иборат аст. бинои откритӣ лестница мебошад. нархи хона 230 000 сомонӣ. нархаш дар ҳақиқат баланд аст барои ҳамагӣ 33 метри квадратӣ. ремонташ хуб аст, лекин нархшам бениҳоят баланд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд ду хонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар чорумо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар 32 микрорайони шаҳри Хуҷанд, назди Раҳда, дар райони Хуб, дар наздикиш магазин, парк, детсад, мактаб мебошад. ремонташ нав мебошад ва алиш мешавад ба сехонага ё ин ки чорхонага с моей доплатой, то есть соҳибаш худаш сум метиҳад болош. нархи хона 250 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд як хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар панҷумо шонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад. коробка ҷойгир аст дар 34 микрорайони шаҳри Хуҷанд. нархаш 187 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе як хонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар ҳафтумо шонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад. коробка ва ҷойгир аст дар 103 микрорайони шаҳри Душанбе. худи дом аз 9 ошона иборат аст. баъди мост ҷойгир аст. нархаш 230 000 сомонӣ. дӯстони азиз, дар ҳамин территория мутаассифона нархҳо ҳамин гуна мебошанд. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза набормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. то боздид, барори кор шумода худо нигаҳботон бошад.